ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардам, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp иморо кунем, дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз Гипразем, аз пеши Саховат, аз дигар шаҳр Ноҳёж ва аз тарафҳои Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар аст сехонага квартира, боз аст аз территорияи Ҳисор аст квартира, боз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Кӯлоб, Рӯдакӣ, Душанбе, Обшин, аз ҳар шаҳр Ноҳёи ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳаст, ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст, дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. наворро сара мекунем, марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, ҳамагӣ аз бозори Корвот то хонара ҳамагӣ 9 километр роҳ астае. бениҳоят ҷои хуб мегӯяд, нархи арзон карди срочно мефурӯшанд. шаҳри Душанбе аз бозори Корвот то хонара ҳамагӣ 9 километр роҳ. ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ. дӯстон азги хонаи дуошонае, хона падбой тайёр аст ки хонаҳо ремонт кардаги аст. дар тирезаҳои нав обсвечам позитсияни ҳастае. гирди хона пол ниход маҳкам, ҳуҷҷатош 100%. дарони хона мегӯяд обшим 108 квадрати метрае. хонаи проектҳои нав, гирдаш маҳкам, обсвет, ошхона, банямаш, шароитош муҳайё. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 бо арзонтарам карда метиҳем ва ягон мошинам боша мегӯяд ба мошинам алиш мешавад. мошинои қиматтарам боша мегӯяд қабул мекунад. хай бо мошиноихтона вариантихтона пешниҳод кунед. якум рақамошон аст 501 кати кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои вавилон аст ки инашам кор мекунад ва дар рақамои вавилоншам WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, хона навсохт, пад абои тайёр, фақат оҷа барои зиндагӣ обшим тайёр аст. ягон абой агар ки шумо занед, яъне ки худтон вибр карда мезанед. ягон маълумотои иловагӣ хоҳем фаҳмида, ин ҳамин рақамошонда занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. наздикии бозор ҳама чи обшуд дар наздикииш ҳамагӣ аз бозори Корвот мегӯяд то хонара 9 километр роҳ. падвал ҳама шароитош муҳайё аст. дӯстон азиз, маълумот дигар маълумотои бештарша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. дуюм квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Гипразем, Навбаҳор 5 гуфтагӣ аст соҳибош. шаҳри Душанбе, Гипразем, Навбаҳор 5, яъне кӯча ё ки намедонам, Навбаҳор 5 ҷои хуб дае. якхонага квартирае ки духонагаш кардагианд, дар дуюм ошина қарор дорад, 42 квадрати метрае. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои хона бениҳоят хуб, ҳамаи шароитош муҳайё, ҳуҷҷатҳои хонаҳо мегӯяд 100%. хона срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ. бо кадоме ки мехарад боз арзонтара мешавад. ҷош ҷои хуба мегӯяд, магазин, мактаб, ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш аст. мегӯяд соҳибшон омада бинед, яъне ки духонага квартира кардагае, дар дуюм ошина, 42 квадрат, обсвет, ҳуҷҷатош 100%, ҳамаи шароитош обшим тайёра, термис, оби гарми хунукам дорад. ҳай ремонтҳои хонаам хуба барои зиндагитон 100% мешавад. кадоме ки мехарам мегӯяд бо арзонтар карда метиҳем. якум рақамошон аст вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои тисел аст ки инашам позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо аз ҳардуш метавонед маълумотои бештарша гиред. барои одамони конкретна харидор дӯстони азиз, яъне муомила арзон мешавад. марамат шумо занг занед, ба шумо дигар маълумотои пурраша фаҳмонда метиҳанд. ҷои хубда, ҳамаи шароитош муҳайё. агар шумо дар чунин квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, ягон мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотон нагузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навора подписааш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Пистамазор, ҷои хуб да мегӯяд соҳибош. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёрае ки обсвет шаста, пушти хона мегӯяд масҷид, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикииш.
дӯстони азиз, хона яъне дар тиреза часпондагӣ ҳастае. Фақат каунтар ҳамин шикатуру рангу буруш мондагӣ ҳастае, дига ҳамаш кадагиае. Пеш хона навес кадагиа, дар тирезаҳои нав, се дар хона, дӯстони азиз ки хона бо семинблок бо чизҳои навкатӣ омода шудааст. ин хона метавонед ки бар ягон квартира агар аз тари Душанбе ё ки территорияи шаҳри Ватан ҳам боша, алиш мешавад. Кадом агар сумкате мегирам мега соҳибшон 190 000 сомонӣ ҳастае, бо арзонтар кардаам метия мега соҳибош. ҷош мегад хуба мегад ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш, яъне масҷид дар пешти хона, мактаб, мағозаҳо ҳамаш дар пешаш. Ягон раи дур намерен. Якум рақамошон ҳастае мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон ҳастае ки инашам мегафон ҳастае ва инашда бо имо WhatsApp ҳам пайваст дорад. 190 мега бо арзонтар мешад алиш ва квартира аз территорияи Душанбе ё ки ваҳдат бошад, алишам мекунем, дигашам мегад масъулият мекунем. Марҳамат, дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон. Инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ 55 гуфтагӣ ҳастае. 64 карор мешавад, яъне ки поёни Саховат ва саршавии Корвон, яъне ҷои хуб дар райони Фирдавсӣ 55 Дром гуфтагӣ ҳастае соҳибош, назди Садиқи Хурусак ҳамихел навист, яъне обшим пеши Саховат. Якхонага квартира ҳастае ки кухнишам мегад духонага кадагия мега соҳибшон, яъне ки якхонага квартирара кухнишам хона кадаган духонагаш кадагия, яъне ки мешавад ки бо духонага и парашам духонага кунед, яъне ки асоси ғайра ошхона метавонед ки шумо ғайра кухнишам бо духонага кунед, хеле вариант мега ҳастае. ва дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метра. Якхонага духонага кадаги дар якум ошона 42 квадрати метра. об свет мегад ҳастае, термис мегад дорад қатишметем, кухни гарнитурам мегад дорад қатиш меистад ва ҳуҷҷатҳои квартирам мега 100%. вариантҳои хуб дорад, ремонти хонаам хуб аст бо ҳама шартҳои зиндагӣ. Ина чихеле ки дар навор дидестем. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи яъне ки 300 000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. нархи квартира мега 300 тай, кадоме ки мехарад бо муомила мешавад. ҳуҷҷатош мега 100%. духонага кадаги дар якум ошона 42 квадрати метр, райони Фирдавсӣ, яъне Саховат. дӯстони азиз, нами рақамошон ҳастад тисел пастияни кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим бошад марҳамат шумо тамос гирифта бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирин. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон падлисаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Дарёбод гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. намедонам ки дар киҷои Душанбе деҳаи Дарёбод бошад, обшим территорияи Душанбе ҷамоат ки деҳаи Дарёбод гуфтагӣ ҳастад, ба фикри ман ино аз шаҳр берунтарай. ҳамагӣ 3 сотиқ замин ҳастае ки 14 хона кардагӣ. даруни хонаҳо мегад 4 ба 5, 3 ба 3, инам хеле ҳаста мега соҳибшон ва ҳоҷатхона баня мегад ҳаста мега соҳиб қариб ки уҷои бучдесай. хона бо ғишти пухта, як калидори дароз ва 3 сотиқ замин 14 хона. гирдаш маҳкам аст, об светшам аст, дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. кадоме ки мехарам мегад дига маълумоти пурраша метиҳем. агар кадоме мегад ҳамин замини холиша мегирам мега 100 000 сомонӣ мегад замини холиш, яъне ки замини холира мегад 3 сотиқша мегад 100 000 сомонда мефурӯшем. қатъи хонаш мегад 200 000 сомонӣ бо ягон сом арзон бо масъулият мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон ҳаста мегафон, дига маълумотша занг зада аниқ када гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон ки сехонага квартира аз территорияи шаҳри Бухтар дар шаҳри Қурғонтепа. обшим квартира қарор дорад дар шаҳри Бухтар, пеши ҳукумати шаҳрӣ, пеши бозори фаровон мешавад, пеши ресторани Левакан, яъне обши пеши ҳамин кохи ватанда наздикай, рӯпарӯи кохи ватан. хоб сехонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад 60 квадрати метра. бо об свет таъмин ҳастае, ошхона, баня, ҳоҷатхона, ремонтҳои замонавӣ кадаги дӯстони азиз. хоб хай дигар маълумотҳои пурраша мега тариқи телефон метиҳем. сехонага дуюм ошона хоб 60 квадрати метра. роҳна мегад 3 дар хона ҳай, ҷои беҳтарин мегад ҳамаи чи дар наздикиш. дастрошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи
10,000 сомонӣ аст ки бо арзонтара мешавад. Не ки нашуд чизи чораи квартира ягон чи гуфтагӣ нест, яъне ки метиҳа наметиҳан ягон чи гуфтагӣ нест. Хай ба кадом тамошобинони ҳамин канали мо агар ки ҳамин хел квартира лозим бошад, бо занг зада хай дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон мегиранд. дӯстони азиз, кадом намуди ки мисол квартира, хона, мошине ки ба шумо дар кор дар комментира нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Лайкотонро фаромӯш кунед. Мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар посёлкаи Боғистон гуфтагӣ аст соҳибаш. шаҳри Ҳисор, посёлкаи Боғистон. замин ҳам хонаи коробка. 7 сотиқ замин аст ки дудар ё ки як дар хонаи временка ҳам хеле аст ки хона проект ошона кардага якумаш коробка бо метавонад ки дуюмам яъне ки бардори ки якум намедонам подвалай хона яъне ки маълумоташа пурра нагуфтиям. об свечам аст ва дастрошона мегад мефурӯшад бо нархи 85,000 сомонӣ. хай агар ки хонашам ки дар кор набоша метавонад ки заминашда мисол айсар хона када гирин. 7 сотиқ замин временка хона доштай ва об свечам нархи 85,000 сомонӣ муомила савдош дар наздаш. Акр нагуфтем ки чанд қа арзон мекунад намекунад, чанд қа савдо мекунад, дӯстони азиз, инаша аниқ када мегирен. Фақат мегад одамони харидор мегад маълумоти бештар тариқи телефон. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбатии гуфтагимо дӯстон аст ки аз шаҳри Ҳисор аст ки ин квартира аз шаҳри Ҳисор бисёр дар комментира хоҳиш мекарданд. квартира обшим дар шаҳри Ҳисор дар рӯпарӯи бозори нав гуфтагӣ аст соҳибош. шаҳри Ҳисор рӯпарӯи бозори нав. духонага квартира аст дӯстон, дар шашум ошӯна қарор дорад. доми нав 53 квадрати метр бо об свей таъмин аст. ошхона, баня, кухни, такжда мағоза, аптека, обшир, таги домда ҳама чӣ дорад. бениҳоят домои хуб аст ки такжда мисол дур намерен, такжда мисол мағозаҳо ҳар чизои савдо мекардаги чизои лозимӣ ҳаст. ҳай ремонти хона хубай. агар ягон маълумотош нофаҳмо ки бошад бо рақамошон аст бо занг зада аз соҳибашон мепурсем. нархи квартира мегӯяд 275 бо арзонтарам мекунем ва ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад. дигар маълумотша як бор занг зада аниқ кунем. дӯстони азиз, чӣ намуд реклама ки дорем, хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартираи, ягон техника, ягон чизои дига чи рӯй кунем, мо фурӯшда мегузорем, яъне ки рекламада монда метиҳем. дар имзо наморум ҳамин хона ва заминҳои фурӯш буд, қадди квартираҳо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.